картошка бирён ё худ чипсҳои картошкагӣ, нони қоқшуда ё худ пирешки, нӯшокиҳои гуногун ва дигар хӯришҳои кӯдаконае ки дар он маводҳои химиявӣ бисёр истифода шудаанд, барои саломатии кӯдакон хатари ҷиддӣ дорад. имрӯз дар мағозаву марказҳои савдо навъҳои гуногуни хӯришҳои кӯдакон ки истеҳсоли ватаниву хориҷӣ аст пешниҳод мешаванд. баъзе кӯдакон барои истеъмоли ҳаррӯзаи он одат карданд. табибон мегӯянд ки оқибати аз меъёр зиёд истеъмол намудани ин гуна маводи ғизоӣ ба саломатии кӯдакон таъсири манфӣ мерасонад. бисёртар кӯдакон майл доранд ба мисол нӯшокиҳои мисол напитки фанта кола мегӯем ку бисёр истеъмол мекунанд ва баъд аз он ба бемориҳои ба ғайр аз илтиҳоби роҳи нафас ба бемориҳои бодигармӣ гирифтор шудашон мумкин ё ки ҳар хел намуди шириниҳо қандҳои ҳар хела мисол ки дар дохили худ рангҳо красителҳо бисёр доранд метавонад ба чунин бемориҳо ба хуруҷи чунин бемориҳо оварда расонад. бояд қайд кард ки модарон ҳамон назорат кунанд ба кӯдак чӣ харида додананд. мисол ҳангоми ба боғча рафтан ё ки ба мактаб рафтан аксарият кӯдакон худсарона мисол чӣ ки мехоҳанд дастрас карда мехӯранд. ҳангоми харидор кардани чунин хӯроквориҳо мисол кӯдак ба муҳлати истифода бариш ба таркиби ҳамон хӯрокворӣ ба производителаш умуман аҳамият надода мехӯрад ва мумкин ба миқдори бисёр истеъмол кунад. мисол 3-4 пачкашам мехӯрда мебинед баъд метавонад ба ҳар хел бемориҳо гирифтор шавад. духтурон таъкид доранд ки хӯришҳо ба монанди чипсҳои картошкагӣ, кирешки ва дигар аз маҳсулотҳо на танҳо барои инкишофи ҳамаҷонибаи кӯдак таъсир мерасонад, балки ба бемориҳои гуногуни рӯдаву меъда, инчунин бемории бодигармӣ оварда мерасонад. барои инкишофи ҳамаҷонибаи кӯдак истеъмоли ғизоҳои солим аз маҳсулотҳои табиӣ муҳим мебошад, зеро дар таркиби онҳо маҳсулоти табиии маводҳои хуштаъмкунандаи гуногун истифода намешавад. дар ҳолати истеъмоли хӯришҳои гуногун ки таркибашон аз ҳар гуна маводи кимиёвӣ иборат аст, шахс ба бемории бодигармӣ гирифтор шуда бештар аз хориши гулӯ, атсазанӣ ва дамкӯтоҳӣ шикоят мекунад. ман бемории бодигармӣ дар мавридҳои яку якбора пайдо мешавад ва дар мавридҳое ҳастанд ки оҳиста оҳиста пайдо мешавад. бемороне ки ҳастанд ки дуру дароз ин ё он ғизоҳои тезӣ, тундӣ, нӯшокиҳое ки таркибашон консервантҳо ҳастанд пеш қабул карда метавонистанд ва бо баъзе сабабҳо аз сабаби он ки дуру дароз мураттаб истеъмол мекунанд оҳиста оҳиста ба баландшавии ҳассосиятнокӣ, яъне организм ҳамчун ин маводҳоро чизи бегона ҳис карда истода дар беморон ҳамин бемории бодигармӣ сар мезанад. бояд қайд кард ки маҳсулотҳои ситрусӣ ва намуди меваҳои рангаш сурх метавонад ба бемории бодигармӣ оварда расонад. бодигарм бемории мавсимӣ буда бештар аввали баҳору тирамоҳ хуруҷ мекунад. барои ҳамин дар ин давра харҷи камтар аз ин гуна маҳсулотҳо истифода бурданро табибон тавсия медиҳанд. бояд онҳо авҷи бемориро напоянд. пеш аз он ки онҳо ба беморӣ гирифтор мешаванд, пеш аз нишона пайдо шуданашон онҳо бемории зидди авҷиро гиранд, яъне противорецидивирующи терапия мегӯянд, табобати зидди авҷи беморӣ ба табиб муроҷиат карда то он даме ки нишони беморӣ сар занад, бояд ки табобати марҳилавӣ то авҷи бемориро бо тавсияи беморӣ гиранд. ин ба авҷи беморӣ оварда намерасонад. кӯдаконе ки бемории бодигармӣ доранд, маҳз дар давраи хуруҷи он бояд ғизои солимро истеъмол кунанд, вагарна хуруҷи ин беморӣ пайи худ оқибатҳои нохушро оварданаш мумкин аст. гузориши Ганҷина Олимова, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.